Салом ба ҳамаи мардуми шарифи сарбаланди Тоҷикистон. Салом ба ҳамаи истеҳсолкунандагони биёгумус ва моҳипарварон. Имрӯз гуфтем камтарак як видеоча синемат кунем ба бародарро партоем. Имрӯз мо даъват шудем ба шаҳри Хуҷанд, ба шаҳри бостонии Хуҷанд даъват шудем ба семинари ҷумҳуриявии моҳипарварон. ҳама шуморо таклиф дорам биёем ба ин семинар иштирок кунем ба шаҳри бостонии Хуҷанд. Дар соле ки ма 20 сол 25 сол пеш ҷавон будам, аввалин бор дар семинари моҳипарварии ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок кардам дар шаҳри Хуҷанд, Хуҷанди бостонӣ. Як камтарак дар бораи ҳамин нақл кунам. хоб иштирок кардем дар уҷа, рафтем ба яке аз рибхозои калони ҳами Тоҷикистон, рибхози Қайроқум, баҳри Қайроқум, ки дар уҷа моҳии судак истеҳсол мешавад. рафтем уҷа дар семинарро иштирок кардем, хеле тамошо кардем ҳавзора. дар уҷа бо уҷа як бародар буд, худо раҳмати Абдурасул хоҷагӣ вай рафтем. бисёр намоиши хуб шид, бисёр ай дастовардош намоиш дод. худо раҳматш куна, вай бародар гузашта шид, худо ҷошо ҷаннат куна. баъди ҳамуҷа тамошо кардану як омӯзиши ҳавзои моҳипарварию лабораторияу холодильнику тамом хай Хуҷанди бостонӣ ҳақиқатан бостонӣ ҳақиқатан пешрафтаи Хуҷанд. рафтем тамошо кардем. уҷада устод худо раҳматш куна Ҳаитов буд, бисёр устоди меҳрубон, худо раҳмат куна, ҷоша ҷаннатулфирдавс куна. мо ави ёдоварӣ мекунем чӣ қадар суханҳои хуб гуфт. устодо Фатҳуддин буд, ака Фатҳуддин, худо нигаҳбони ҳозир аст. устод Ғафуров Аҳмадҷон, устоди мо, Ҳоҷиев Акрамҷон. хай рафтем уҷада тамошо кардем. баъд як хотираҳо монд ба ман, як хотираҳо монд аз шаҳри бостонии Хуҷанд. вақте ки омадем бефара монда шидем, хай лодка қатид гаштем, лавои ҳавз рафтем, истеҳсолото тамошо кардем, чӣ хел вай мекунанд моҳиёра, чӣ хел хӯрока метиҳанд, хеле ба монда шидем. соатам як гузаштагӣ буд, ба ҳама омад мошино қатӣ ҳаме омадем. баъд як чойхона буд, ресторан буд, як ҳамин здани чӣ қадар фасони ҳами бошикоҳ буда. хай ман рафтам тамошо дорам, хел тамошо дорам. ба омадан гуфтанд ки марҳамат медорем, обед мекунем, хӯроки нисфирӯзӣ. хай бо мо рафтем, хел остам, хел адим ҳамон нигаҳ дорам, халқ чӣ хел меравад, марам чон рафтаистам. Ҳоҷиев Акрамҷон қатимай ана мегум ки нигаҳ кун, ман нафаҳмидаистам чӣ гап мешавад, чӣ ҳола иҷо, чӣ гапа иҷора нав дидаистам, навай кестам. гуфта хай ака. баъд омадаистем, хай рафтем ҷада, хай дастора шуштем, дуромадем ҳамин хел чойхонаи зур, ҳамин хел вай. баъд дуромадем, хай столода шиштем, ҳамин хел. хай авқот овардан. дар пеш ҳами столи ман ҳами 6 нафарада як ҷавон истодагиай, ҳамин хел яктаҳ қати, яктаҳои хели хатаги паласати кашидаги, як полотенце дар дастшам хел мондагиай, ҳаминҷо истода ҳамин хел. хай мо дастомон шуштем, ҳама вай кардаги омадем шуштем. вақти авқот хӯрдаистем, вай истодай. ман мегӯм ака биё биши қавати мода, вай ки вай табассум мекунад, мега не ягон хизмат боша, мо хизмат кунем. ин Ҳоҷиев мега ки, Акрамҷон мега ки, ҳоҷи мега хаб куд, сарта хам ки хӯрдам биги мон ва ё ҳамин хел нигаҳ мекунанд, вай мора ягон камбудӣ боша, ягон чӣ боша, гап зан. мегӯм ҳама саат ягон камбудӣ нест, чӣ камбудӣ чӯхта мада нюдом не одам чӯхт чӣ хел вақон мехӯрем. гуфт хаб куд, гапи бисёр гап назан, хӯрдам биги. ҳамин хӯрда истем ки ҳамин нав хӯрда истем, ҳамин хел тамошо кардан хӯрда истем. рафтори марам худо раҳмати Ҳаитов ҳамуҷа устали усунги даштагия мара нигаҳ дора, мега ҳоҷи гап дода истем, шӯхӣ кеста. баъд яке ду кас омад, якташ дасташ да доираву, якташ дасташ да рубоб, ҳамин омадан пеши столи мо дан чӯх истодан ки ман хестам. ба ака Акрамҷон гуфт ҳоҷи бишӣ, ба шиштам. гуфтам ака биё бишӣ қатимо. гуфт не гуфт шинед шумо шинед.
ما گفتم آخه خیلی مادر مهمون گفت نه خب که گفت حاجی تو بسیار مکاوی و میکنی خب که با ما گفتم چیکار کنم بخوای با یا گفتن که ما چی نوازیم با ما گفتم چی میگه این چیزی گفته است چی نوازه میگه گفت خیر میگه برای حاجی برای تعبش بولیدن یگم چی نواز نه حاجی شما را چی نواختن شما دا معقول ما گفتم اکا شما چیزی که شما دا معقول مادام شما معقول میشه شما نواختن گیرید بعد خیر وای استادم وجود بعد خیر یکم که زمزمه کرد ما استادم حاجی میگه که اکرم جون میگه که حاجی بخو و میگم باید سرود تمام کنه بعد ما بخیر میگه بچه تو خوردن بگی برای اشتهای تو برای تعب تو بالیده شو یا مینوازن تو چون نمیفهمی ما گفتم خوردن گیریم اوش دوجه چخت پلاتین زده از این نواخته است او دوره زده من نیودام نخوردم میگه بسیار میکونی گپ نظر میگه همین خاطره ها تا حاضر در همین من نقش مونده برادران قندی من همه شما رو تکلیف میکنم این روز من سفر دارم به شهر خوجانی باستانی بعد اوجا حکمت الله جورایف افسوس که من آدرس رو نمیدونم حکمت الله جورایف اگر نه یک تا خورده خبر میگرفتیم خب با بسیار اوجا 3 سال کنندگان بیاگومس ماهی پرورا بود کیرمک پرورا هستن ایشون رفته خیلی شناس میشیم با دوامی خیلی ویدیو رو با پرتفتن میگیرم حاضر من خانه دوام میگیرم رفتن میگیرم خداوند نگهبانتون باشه خداوند ما رو کشای سفر تیا سفرمون نکنه ساق سلامت بریم به شهر باستانی خوجند اوجا تماشا کنیم سمینار رو بزگریم با سری بلند با یک نوآوری و یک فکرای تازه با وطن ساق سلامت برگردیم همون به مراد و مقصد و آرزوی اینه که برسونمون برادران قند من زنده باشین